имрӯз деҳаи пушинги ноҳияи данғара қабои идона дошт. хурду бузурги деҳоти пушинг наврӯзи байналмилалиро дар фазои сулҳу суботи тоҷикистони соҳибистиқлол бо самимият ва навгониҳои бемисл таҷлил намуданд. барои дар сатҳи баланд доир намудани наврӯзи ҷаҳонӣ дар варзишгоҳи деҳаи пушинг аз ҷониби сокинон расму оини қадимаи ин ҷашни бостонӣ ва дастовардҳои соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ба намоиш гузошта шуда, аҳли фарҳанг барои болидарӯҳии иштирокдорон суруду таронаҳоро дар васфи ватану наврӯз ва баҳори оламафрӯз дар шакли зинда пешниҳод карданд. занону духтарон, кӯдакони хуштолаи замони истиқлол ва дар маҷмӯъ тамоми сокинони деҳоти пушинг бо як меҳру муҳаббати беандоза ва хушҳолӣ дар тантанаҳои ин ҷашни пуршукӯҳ иштирок намуда, дар гӯшаҳои гуногуни базмгоҳи наврӯзӣ рақсу бозӣ ва хушиву хурсандӣ карданд. наврӯз бо ҳама суннату анъанаҳои накӯяш ҳамчун ҷашни дорои арзишҳои баланди инсонӣ, накӯкорӣ ва вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ дониста шуда, он сол то сол дар ин деҳаи хушманзараи тоҷикистон пуршукӯҳтар ва бо иштироки зиёди сокинон баргузор мешавад. тоҷикистон ватани наврӯз аст. дар ҳақиқатан имрӯз дар ноҳияи данғара ҷамоати деҳоти пушинг сокинон наврӯзро бо як шукӯҳ шаомати баланд ҷашн гирифта истодаанд. аз наврӯз то ба наврӯз корҳои ободонӣ ва созандагӣ бо сурати кайҳонӣ рафта истодааст. он хеле ки шумо шоҳид ҳастед, сохтмони бинои ҷамоат, сохтмони муассисаи таълимӣ, сохтмони кӯдакистон ва дигар иншоотҳои ҷашнӣ рафта истодаам. шукӯҳу ҷалоли тозаи наврӯз дар кишвари биҳиштосои тоҷикистон маҳз бо талошу заҳматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омадааст ва мардуми заҳматкаши деҳоти пушинги ноҳияи данғара бо дарки ин маънӣ талош намуда истоданд ки барои ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу фарҳангӣ ва таҷлили бошукӯҳи он саҳм гузоранд. дар тантанаҳои наврӯзӣ нахуст намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара аз намоишгоҳ ки аз ҷониби аҳли заҳмати деҳоти пушинг дар сатҳи баланд ташкил гардида буд дидан намуданд. намунаи хоси суннату анъанаҳои наврӯзӣ, ҳунари гулдӯзӣ, таомҳои миллӣ, кандакорӣ, рассомӣ, ҳунари навозандагиву овозхонӣ, дар маҷмӯъ ҳамаи ин маҳсули дастранҷи сокинони деҳоти пушинг мебошад ки пешниҳоди иштирокдорони тантанаҳои наврӯзӣ гардонида шуд. гар абр гӯҳар боред, гар абр ба сар боред, давлат ба диёр омад, наврӯз муборак бод. имрӯз мо дар деҳаи пушинг наврӯзи байналмилалиро бо тантана ҷашн гирифта истодаем ва меҳмонон аз дуру наздик барои тамошои наврӯзӣ ҷамъ омаданд. ҳама гуна хӯрокҳои миллиро ороста духтарон хушҳолӣ хурсандӣ карда истодаанд. наврӯз таҷассуми гиромидошти муқаддасот, суннату анъана ва фарҳангу тамаддуни қадимии миллати тоҷик буда, марҳилаҳои ташаккули таърихии он ба ҳайси сармояи маънавии миллати тоҷик ва оини баргузидаи башарият, ҷашни эҳёи табиату оғози соли нав, шодиву сурури ҳамагонӣ, бузургдошти дӯстиву бародарӣ ва ваҳдату якпорчагӣ, суннату оинҳои мардумӣ, орзую ормонҳои умумихалқӣ ва арзишҳои дунявӣ маънидод гардид. имрӯз дар деҳаи пушинг наврӯз бо як шукӯҳу шаомати таҷлил гардид ки мо аз ин хело хурсандем. мо бо дугонаҳоямонро омада аз чорабинӣ хело дидан намудем ва хело хуб дар як сатҳи баланд гузашт. дар деҳаи пушинги ноҳияи данғара низ наврӯзи байналмилалиро тамоми хурду калони деҳа бо як шукӯҳу шаҳомат ҷашн мегиранд. мана чӣ хеле мебинед ҳама бо либосҳои идона ба наврӯзгоҳ омаданд. албатта ин ҳама бо азму талошҳои зиёди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ба даст омадааст. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, имрӯз наврӯз оламафрӯз ҷаҳонӣ гардидааст ва дар деҳаи пушинг ҳамаи мо имрӯз наврӯзи оламафрӯзро ҷашн гирифта истодаем. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара дар қисмати расмии чорабинӣ таъкид намуданд ки бо талош ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 30 сентябри соли 2009 наврӯз аз ҷониби юнеско
юнеско ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии фарҳангии башарият дохил шуда бо пешниҳоди ҷумҳурии тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон моҳи феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид наврӯз байналмилалӣ гардид. зикр гардид ки мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостониро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хативу шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос кардаанд. дар варзишгоҳи деҳаи пушинг ки макони хеле мувофиқ барои баргузории чорабиниҳои гуногун ба ҳисоб меравад, хурду бузурги деҳоти пушинг, ноҳияи Данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада барномаи рангини фарҳангиро ки бо иштироки ҳунармандони шинохта доир шуд тамошо карданд. ҳар як нафар бо иштироки худ дар ин тантанаҳо бори дигар эҳсос карданд ки тоҷикистон воқеан ҳам ватани наврӯз аст. баргузор намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла гӯштингирӣ яке аз суннатҳои наврӯзи байналмилалӣ ба шумор рафта, дар он чун анъана паҳлавонон байни ҳам қуввозмоӣ намуда сазовори ҷоизаву тӯҳфаҳо мегарданд. дар робита ба ин аз ҷониби соҳибкорони деҳаи пушинг мусобиқаи сатҳи баланди варзишӣ аз рӯи намуди гӯштингирӣ ташкил ва гузаронида шуд ки дар он паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. барои иштирокдорони мусобиқаи гӯштингирӣ шоҳҷоиза 4 мошини сабукрав ва дигар тӯҳфаҳо муайян гардида буд ки барои сазовор гаштан ба шоҳҷоиза паҳлавонон то қисмати бегоҳ байни ҳам қуввозмоӣ намуданд. агар бахшидани гуноҳ яке аз фазилатҳои наврӯзӣ ба ҳисоб равад, вусъат бахшидани корҳои ободонӣ рукни дигари ин ҷашни бостонӣ мебошад ки сокинону соҳибкорони деҳоти пушинг бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободониву созандагиро дар деҳот идома дода барои таъмини зиндагии шоистаи мардум шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. ҳоло дар деҳаи пушинги ноҳияи Данғара корҳои сохтмонӣ дар 5 иншооти таъйиноти гуногун аз ҷумла сохтмони бинои муассисаи нави таълимӣ барои 2000 хонанда дар Дуб аст, сохтмони 2 бинои муассисаи томактабӣ барои 600 кӯдак, бинои қасри фарҳанг ва бинои ҷамоати деҳоти пушинг идома дорад ки қисмати зиёди корҳои сохтмонӣ дар онҳо ба анҷом расонида шудаанд. бо боварӣ метавон гуфт ки соҳибкорони ноҳияи Данғара дар амалӣ сохтани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат, мактаби садоқату боварӣ барои фардои дурахшон, таъмини зиндагии шоиста барои насли имрӯзу фардо ва дар самти эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ ва тандурустиву раъиятпарварӣ намунаи ибрат гардидаанд.